имрӯз дар шаҳри бохтар фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони тоҷикистон баргузор гардида истодааст, ки дар ин ҷо намоишфурӯши китобҳои тозанашри шоирону адибони форсу тоҷик ба намоиш гузошта мешавад. тибқи иттилоъ дар ин намоишгоҳ ҳудуди 5000 китобҳои гуногун аз шоирони классику форсу тоҷик ба намоиш гузошта шудааст. ҳадафи гузарондани чунин чорабиниҳои мазкур ба хотири эълон гардидани соли 2025 ҳамчун соли фарҳанги китобхонӣ дар вилояти Хатлон арзёбӣ мегардад. имрӯз дар саросари кишвар ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони тоҷикистон расман оғоз гардид. фестивал, ки ҳамасола аз 2 апрел оғоз меёбад, як ҳафта идома карда бо баргузории конференсияҳо, ҷамъомадҳои фарҳангӣ, озмунҳо ва намоишҳои китобӣ ҷараён мегирад. ҳадафи асосии ин ташаббус ҷалби бештари наврасон, ҷавонон ва дигар табақаҳои аҳолӣ ба китоб ва китобхона мебошад. бо роҳандозӣ шудани озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва эълони соли 2025 ҳамчун соли фарҳанги китобхонӣ дар вилояти Хатлон таваҷҷӯҳ ба мутолиа ва каломи баде бештар гардидааст. дар доираи ин чорабиниҳои фарҳангӣ адибон аз намоишгоҳи китоб ва дастовардҳои кормандони муассисаи давлатии китобхонаи оммавии вилояти Хатлон ба номи Шамсиддини Шоҳин боздид намуданд. бино ба иттилои масъулон, китобхонаи мазкур дорои беш аз 100 000 нусха адабиёт буда 28 000 онро адабиёти кӯдакона ташкил медиҳад. дар доираи фестивали мазкур ва ҷиҳати эълон гардидани соли 2025 соли фарҳанги китобхонӣ дар вилояти Хатлон дар ҳамин рӯз намоишфурӯши китоб ташкил карда шуд ва дар намоишфурӯши китобҳои шоирони классик, муосир ва ҳамзамон китобҳои бачагона ба намоиш гузошта шудааст, ки чӣ гунае ки шоҳид ҳастем субҳи содиқ волидайн низ омада бо фарзандони худ китобҳои бачагона харидорӣ мекунанд ва мо китобдорон кӯшиш мекунем ки ҷавобан ба ҳама ғамхориҳои пешвои муаззами миллат, ки дар паёми имсолаашон нисбати китобхонӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карданд ва ҷиҳати эълон гардидани соли 2025 соли фарҳанги китобхонӣ, ки аз ҷониби раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид ин сол эълон гардид, боз ҳам сатҳи хизматрасониро хубтар намоем, кӯшиш кунем ки насли наврас тамоми қишрҳои ҷомеаро ба китобхонӣ ва ба китобхона даъват кунем. чорабини мазкур бо қироати шеър ва сурудҳои пурмазмун шукӯҳи хоса касб намуд. ҳамчунин дар идомаи фестивал бо иштироки роҳбарони китобхонаҳои шаҳру ноҳияҳои минтақаи бохтар, шоирон, аъзоёни китобхона, ғолибони озмунҳои ҷумҳуриявӣ маҳфили адабӣ баргузор гардид. дар ин ҳамоиш иштирокдорон порчаҳои назмию насрӣ пешкаш намуда муҳаббати худро ба китобу сухан баён карданд. имрӯз ҷавонони мо кадом китоберо ки хоҳанд ӯро дастрас менамоянд ва ман низ имрӯз ана ҳамин китобро дастрас намудаам ва баъзе китобҳои бачагонаро низ 10ташро барои фарзандонам харидорӣ намудаам ва ман мехоҳам дар оянда бо фарзандонам аъзо шаваму бо ана ҳамин китобхонаҳо додигирифт намоему шӯрнокии фарзандонро дар равияи китобхонӣ, шеърхонӣ, аз шеър суруд мешавад, аз ана ҳамин китобҳо истифода барему фарзандони худро боз ҷаҳонбинии онҳоро дигаргун намоему, саводи онҳоро зиёдтар намоему, дар оянда як шахсоне шаванд, ки ба давлату миллати худ саҳми хубе гузошта тавонанд. тибқи маълумоти пешниҳодшуда ҳукумати кишвар дар самти рушди малакаи зеҳнӣ ва ҷалби бештари шаҳрвандон, хусусан насли ҷавон ба китобхонӣ тамоми чораҳои муассирро роҳандозӣ намуда, ҳамасола даҳҳо озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявии вилоятиро ташкил мекунад. ҳадафи асосии ин иқдомҳо афзоиши шумораи дӯстдорони китоб ва баланд бардоштани сатҳи саводнокии ҷомеа мебошад. мақсад аз баргузории фестивал ин дарёфт намудани чеҳраҳои нави суханвару сухандон ва ҷалби наврасону кӯдакону ҷавонон умуман қишри ҷомеа ба мутолиаи китоб баргузор гардида истодааст. фестивали мазкур дар заминаи озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст таъсис дода шудааст. мо ҳамеша китобдорон кӯшиш мекунем ки насли наврасу ҷавон ва насли калонсонро ба мутолиаи китоб ва китобу китобхона даъват намоем.
дар идомаи фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони тоҷикистон баргузории дигар ҷамъомадҳои фарҳангӣ, муаррифии китобҳои нав, вохӯриҳо бо адибон ва барномаҳои шавқовар барои наврасону кӯдакон низ дар назар аст. ин чорабиниҳо ба рушди маънавӣ ва зеҳнии насли наврас мусоидат намуда онҳоро ба ҷаҳони пурғановати китоб бештар ошно месозад.